24 корхонаҳои саноатӣ дар ин намоишгоҳ дар ҷумҳурии ҳамсоя иштирок мекунанд. мо аллакай номгӯ рӯйхат тартиби баргузории ҳамин намоишгоҳа омода кардем ва ман фикр мекунам ки асосан мо масъулии мошинсозӣ, соҳаи мошинсозӣ, маҳсулоти соҳаи маъданикӯҳӣ, маҳсулоти соҳаи санъати сабук, албатта алюминий, маҳсулотҳои алюминий, албатта пешниҳод мекунем, соҳаи мошинсозии алоҳида, барои ки мо мумкин ҳамкорӣ мекунем корхонаҳои Ӯзбекистон Катив. ва яке аз соҳае ки бартарӣ бештарӣ дорад ин соҳаи хӯрокворӣ аст. ман фикр мекунам ки мо омодагӣ бояд сахт гирем. он намоишгоҳ ки ваё оварда нишон додан мекунем, сатҳи гузарондани намоиш таҷриба дорем. ман фикр мекунам ки дар сатҳи зарурӣ баргузор мегардад.